نازنین یاری مهی بیداری در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری از لبی آبم رخی ماهت دل و دیده شب همه شب بسیدم نور باریده بدی صبر و قرارم آمد در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری خوب بسنجید که من عاشق یک دل دارم دور نشد حرفش بر دیده چاره آمد در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری روی سنگ آمد آهسته بگفت تا باقی به صداقت آقی جوش زد عشق جانی اومد آرم آمد در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری در لبی آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری. Бовар дорам, ки ҳар як мо ҳамин таронаро шунидаем дар кӯчаҳо, дар хиёбонҳо, дар хонаҳомон, дар кӯчаву дар манзилҳомон, дар муҳите ки мо зиндагӣ мекунем, ҳатман ки ҳамин тарона борҳо бозхонӣ шудааст. Аммо бояд бигӯем, ки маротибаи аввал ҳамин тарона аз ҷониби овозхони маъруфи кишвар Шоиста Муллоҷонова сароида шуда буд ва ҳамин аз офаридаҳо, аз шоҳкориҳои оҳангсози маъруфи мамлакат Зиёдулло Шаҳидӣ аст, ки мо феълан дар барномаи хотираҳо ҳамроҳи Нигина Амонқулова ва ансамбли Дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон онро дигар бора бозхонӣ кардем. Ташаккур, Нигина, марҳамат, нишинед. Хуш омадӣ, Нигина, ба барномаи хотираҳо. Биёед, хотира аз ҳамон тарона мекунем, чаро ки як таронае ҳаст, ки воқеан ҳам иҷроишаш хеле мушкил аст. То ҷое ки ман иттилоъ дорам, Шоиста Муллоҷонова, мегӯянд, авҷи садояш сопрано будааст, яъне баландтарин авҷи садо. Ва шумо ҳамин таронаро иҷро кардед, хеле ҳам хуб мардум пазироӣ карданд. Ташаккур барои даъваттон, ташаккур ба телевизиони Сафина, ки имрӯз моро даъват карданд ҳамроҳи ансамбли Дарё. Бале, ин тарона ҳам таронаи зебост ва ҳам якам таронаи мушкилтар аст. Бори аввал ин сурудро ба ман вақте донишҷӯ будед? Не, донишҷӯ набудам. Вақте ки мо тайёрӣ медидем ба фестивали Андалеб, ба ман пешниҳод карданд, устодам пешниҳод карданд як се суруд. Ин суруд буд, суруди Ранҷида нигорам омад, суруди Муҳаббат бахти хандонӣ ва суруди Гули садбарги сурх. Ҳамин се суруд пешниҳод карданд, лекин ҳамин суруд бисёр шух ки буд, ба дилам наздик буд. Бале, мушкилӣ доштам дар авҷои суруд, кам мушкилӣ доштам, чун овозам на чандон пухта буд. Ман дар хотир дорам, ки масалан кашиши садоятон хеле тӯлонӣ буд, ҳамон лаҳзае ки дар Андалеб баромад мекардед. Чун суруд ба худам маъқул буд, сурудро дӯст медоштам, тавонистам камтар аз худам як чиза мекунам, пешниҳод кунам. Ва мегӯянд, ки он чизе ки ба дил наздиктар аст, хубтар мебарояд, ҳаминтар не? Кадом сол буд? Андалеби 2006 сол буд. Бинед, аз соли 2006 то кунун. 15-16 сол мешавад. Бале, ҳамин таронаро ҳоло ҳам месароед, гӯш мекунед? Бале, ин тарона бисёр шунавандаи зиёд дорад. Бисёр талаб, дар кадом маҳфиле набошад, дар куҷое набошад, ин сурудро бисёр талаб мекунад. Гумон мекунам, чеҳраи шуморо низ ҳама бо ҳамин тарона шинохтанд. Бале, ҳамин хел аст. Худи ҳамин Шоиста Муллоҷоноваро аслашро гӯш мекунед? Бале, ман аввал асли ҳамин сурудро гӯш кардам. Хеле хуб иҷро кардед. Ташаккур. Ҳамон тавре ки мегӯянд, масалан, ҳар як таронае, ки дар як замон сароида мешавад, як хотира аст. Ҳамин тавр, масалан, мо шояд дар ҳамон давраҳо набудем, аммо дар филмҳо мебинем, ки дар ҳамон замоне, ки ҳамин тарона сароида шуда буд, масалан, пирон дар назди чанор дар деҳаҳо менишастанд ё чой менӯшиданд, ҳамин таронаро гӯш мекарданд. Ва ҳар нафаре, ки ҳамин таронаро гӯш мекунад, гумон мекунам, ки як хотира пеши назараш меояд. Пеши назари шумо чӣ хотира меояд? Пеши назари ман фақат ҳамон хотираи даврои ҳамон Андалиб, даврое ки ман донишҷӯ будам. Ва чӣ хел ки мегӯянд, ҳар он чӣ ки нав аст, он чизе ки хуб аз хотир рафтааст. Бале, барои ҳамин ин сурудҳо ҳеҷ вақт аз гӯши шунаванда дур намешаванд, чун ино бозам бозхонӣ мешаванд. Бисёр сурудҳое ки ҳастанд, ки ба дили мардум наздик аст, бале, як ҳисси, бале, як эҳсоси хоса дорад, як таронае ҳаст, ки тоҷикона аст. Бале, бале. Ва ҳамон Андалеб чӣ шуд баъд натиҷаш? Ҳамон Андалеб натиҷааш, ноҳияи Панҷакент ҷои якум гирифт, гран-приро гирифт. Ман 10 хол гирифтам, баъдон роҳхат ёфтам ба инҷо. Яъне ҳамин тарона роҳи шуморо кушод ба дунёи мусиқӣ ва имрӯз хеле ҳам хуб фаъолият карда истод. Баъзан, баъзан гӯш мекунед феълан, новобаста ба оне ки серкор ҳастед, аллакай таронаҳои худатонро доред? Бале. Ростӣ, қадар сурудҳои худамро гӯш намекунам, чун ҳама вақт ё дар фикрам ҳастам. Агар сурудҳои нав кунам, гӯш мекунам, чун ба ман муҳим аст, ки чӣ хел баромадааст, чӣ хел ман сароидам, чӣ хел иҷро кардам ва мусиқиаш чӣ гуна аст. Кадом таронаҳоро бештар гӯш мекунед? Бештар сурудҳои халқиро зиёдтар гӯш мекунам. Сурудҳои эстрадиам, бале, зиёд гӯш мекунам, сурудҳои хориҷиам зиёд гӯш мекунам, лекин халқи, фикр мекунам, умраш камтар дарозтар аст. Шумо як чизро эҳсос кардед, ки масалан, ҳар як суруд ба ҳар як кас зеб дорад, ба ҳар кас намезебад? Ростӣ, фикр мекунам, ин аз ҳамон иҷроиши худи ҳамон сароянда бисёр вобастагӣ дорад ва чӣ хел дарк мекунад сурудро, чӣ хел пешниҳод мекунад. Таронаҳое, ки мушкил ҳастанд сароиданашон, он таронаҳоро иҷро кардед ва таронаҳое, ки худатон офаридед, онҳоро мехонед. Масъулият дар кадомиш бештар аст? Дар таронаҳое, ки масалан, пешакӣ иҷро шуда буданд, дар онам зиёд масъулият ҳис мекунам, чун намехоҳам гӯянд, ки вай зур хонда буд, ин безеб хонд. Кӯшиш мекунед. Кӯшиш мекунам, боам аз ҷиҳати профессионалӣ бозам кӯшиш мекунам, ки як чизе бошад, ки ҳам мутахассисо гӯш карда тонанд, ҳам одамои оддӣ. Ва ҳамон давраҳое, ки масалан, шумо баромад кардед дар Андалеб, баробари оне ки ҳамин таронаро аз нав бозхонӣ кардед ва ҳама мардум аллакай уна месароиданд, дар ҳар куҷо гӯш мекарданд бо садои шумо, ва як чизи дигар миёни духтарон, миёни бонувон муд шуд. Ин бозам ҳамон тоқӣ, ки дар он давраҳо низ ба бар мекарданд, ва тоқӣ ҳам муд шуд. Бале, аммо он вақте ки ман ҳамин либосҳоро интихоб кардам, дар ҳақиқат тоқи ҳамин чоргулае, ки мепӯшиданд, ва дар ҳақиқат аз байн рафтагӣ буд, чун суруд худаш суруди кӯҳна буд, як носталжии хоса дошт. Мо ҳамон вақт фикр кардем, ки агар бо либоси ҳамон давраву тоқиву ҳамон ороишот агар пешниҳод кунем, хуб мебиёяд. Гумон мекунам, ки ҳамон тавре ки дар маълумотҳои таърихӣ низ ҳаст, мегӯянд, ки яке аз таронаҳое, ки хеле ба дил наздик буд, ҳамин тарона буд, ки Шоиста Муллоҷоноваро дӯст доштанд. Бисёр ҳунарманди ба қудрат буд дар ҳақиқат Шоиста Муллоҷонова, бисёр як диапазони калон, як садош. Бале, садош бисёр қавӣ буд. Ва ҳамин гуна садоро ҳунармандонам феълан дорад? Ҳозир не, чун фикр мекунам, фаҳмиши мусиқӣ дигар шудааст. Новобаста ба оне ки муҳит тағйир ёфтааст, зиндагӣ тағйир ёфтааст, аммо бозам ҳамин таронаҳоро дӯст медорем. Бале, чун таронаҳо таронаҳои мондагор ҳастанд. Дар замони ҳозирам мебинем, ки баъзан сарояндаҳои дигарам бо каме тағйирот ҳамин таронаҳоро бозхонӣ мекунанд ва маъруфам мешаванд ба воситаи ҳамин тарона. Бале, чун таронаҳо таронаҳои хуб ҳастанд. Дар озмунҳо низ аксаран кӯшиш мекунанд, ки ҳамон таронаҳоеро бозхонӣ кунанд, ба мисли ҳамин офаридаҳои Зиёдулло Шаҳидӣ, ки чун аз нигоҳи касбӣ аллакай асоснок карда шуданд. Бале, мисли Зиёдулло Шаҳидӣ, мисли Шарофиддин Сайфиддинов ва бисёр аз композитороне ки Тоҷикистон дорад, бисёр кам ҳастанд. Якчанд устодои мо ки имрӯз эҷод мекунанд. Бале. Ва дар бораи таърихи пайдоиши ҳамин тарона шумо маълумот доред? Он қадарам маълумотам надорам. Мегӯянд ки аксаран дар маҳфилҳо менишастанд ва ҳамин бале, бале, чун ҳамон вақтҳо ҳамин хел будааст ки композитор ҳамсояи шоир будааст, шоир ҳамсояи композитор, бисёр наздик буданд. Бале, ҳар бегоҳ ҳамнишинӣ доштанд. Барои ҳамин фикр мекунам қадар таронаҳои ҷолибу қадар мусиқиҳои беҳтарин офариданд. Феълан ҳамин гуна ҳамнишиниҳо ҳаст миёни шумо, миёни композиторон? Миёни мо бале ҳаст. Мо кӯшиш мекунем ки як ҳамнишинӣ кунему як чиз эҷод кунем. Аввал шеър эҷод кунем, баъд тарона эҷод кунем, яъне оҳанг. То ҷое ки ман медонам, мегӯянд ки аввал шеърро интихоб мекарданд, шеъре ки маъқул мешуд, баъд ба он оҳанг мебастанд. Бале, бале, аввал шеър аст. Чӣ хеле ки мегӯянд, ҳар як шеър оҳанг дорад. Бояд аввал шеър бошад. Сурудҳое ки ҳастанд ки аввал оҳангашро эҷод мекунанд, баъд шеърашро, лекин фикр мекунам агар шеър бошаду баъд оҳанг шавад, ин як ваи хосаи худашро дорад. Таронаҳое ки масалан солҳои 70-ум, 80-ум сароида шуда буданд, ҳамон суханашам, матнашам дар хотираҳо мемонд. Танҳо масалан мусиқиш таъсирнок набуд, суханашам таъсири калон дошта, метавонед? Бале, суханҳое ҳастанд ки ғазаланд, кам душвортарам ҳастанд барои шунидан, барои дарк кардан. Суханҳое ҳастанд ки тез дар гӯш мешунавед, метавонед тез тез замзама кунед. Ҳам ин ҷиҳатам шунавандаи худашро дорад, ҳам сурудҳои масалан сабуктар. Барои ман бозам аҷиб аст ҳамон андалеби соли 2006 гуфтед. Гуфтед ки шумо 10 хол гирифтед, дар пойтахт баромад кардед. Аллакай мо медонем ки дар пойтахт ҳама гӯш мекарданд, ҳама мегуфтанд ки як сарояндаи нав аст. Аз куҷо шуморо даъват карданд ба Андалеб? Аз ҳукумати шаҳри Панҷакент. Хатми мактаб буд, рӯзи занги охир суруд сароидам бори аввал. Унҷо ки аз ҳукумат намоянда мебиёяд дар ҳар мактаб. Унҷо бори аввал шунидам, баъд ман бо рафтам бо коллеҷи тиббӣ дохил шудам. Унҷо ҳам ягон агар маҳфил мешуд, фақат чӣ мекарданд ки ту мехонӣ имрӯз. Баъд аз он ҳукумат ки меомаданд, медиданд, медонистанд ки михел духтарак аст ки бале мехонад суруд. Баъд бори аввал ҳамин аз ҳукумат барои Андалеб даъват карданд. Чун ман дар мактаб будам, ҳамон рӯз рафтам. Гуфтанд шумо меравед он ҳозир қасри фарҳанг, унҷо шумо барои Андалеб. Мо фикр кардем ягон рақс мекунем. Баъд мана гуфтанд устод Умриҷон Баҳриев будам. Он кас овардан ба ман шинос карданд, гуфтанд шумо аз ин кас кати тайёрӣ мебинед, ягонта суруд мехонед. Якчанд сурудро дар аз худ кардам. Аз байн қариб як моҳ гузашт, мо тайёрӣ дидем. Рӯзе ки бояд қабул мекарданд ҳамин барномаро, баъд сурудҳо хондам. Ҳар сеша хондам, баъд ҳамин суруди Ранҷида нигорам омадро баъд интихоб кардам. Аз аввали Андалеб то охираш чанд тарона иҷро кардед? Яъне як тарона. Фақат бо як тарона баромад кардед ва баъдан таронаҳои дигарро сароидед. Ин аллакай дар ансамбли Дарё буд? Не, даври вилоятӣ дошт. Унҷо бале дигар суруда иҷро кардам. Бале, чаро ман медонам ки унҷо чанд тарона буд. Бале, муҳаббатро иҷро кардам. Баъд бо дар лаби обри дар барномае ки дар Душанбе бояд мешуд, дар он интихоб кардам. Сароидани ҳамин таронаҳо дар ҳоле буд ки шумо маълумоти мусиқӣ надоштед. Надоштам. Аммо мо қабл аз шурӯи барнома дидем, аллакай бо навозандаҳои ансамбл тамрин кардед, аллакай маълумоти мусиқӣ доред, мефаҳмед ки аз куҷо шурӯъ кунем. Бале, ман донишгоҳро хатм кардам барои хатм кардед. Бале, хеле хуб. Ва яке аз таронаҳое ки бозам дар ҳамон Андалеб сароидед, ин таронаи хуш он замон, яъне аз не, оно дар Андалеб насароидам. Дар Андалеб насароидед? Не, не, вайро аллакай ки омадам ман дар ансамбли Дарё кор мекардам. Баъд аз чанд сол, 2010 ё 2011 фикр кунам, бале, ин суруда интихоб кардам, баъд машқ кардем, сабташ кардем. Худатон интихоб кардед? Бале. Биёед як маротиба ҳамин таронаро мехонем. Биёед. Марҳамат. خوش آن زمان که به سیر چمن تو باشی من، кӯча ба як пираҳан ту бошӣ ман. Ба шартон ки набошад миёни мо ғиёр, пиёла бошаду май бошаду ту бошию ман. Омад омадат гардам, қадду қоматат гардам. Омад омадат гардам, қадду қоматат гардам. Ой ту ҷонон, ой ту ҷонони ман бошӣ, аз назокатат гардам. Ҷон, ой ту ҷонони ман бошӣ, аз назокатат гардам. Омадам ба меҳмонӣ, шиштам лаби айвонӣ. Омадам ба меҳмонӣ, шиштам лаби айвонӣ. Як бӯса, як бӯса талаб кардам ҷонӣ, гуфто ки ту медонӣ. Ҷон, як бӯса талаб кардам ҷонӣ, гуфто ки ту медонӣ. Ҷон, як бӯса талаб кардам ҷонӣ, гуфто ки ту медонӣ. Эй санам, ту холи мушкинро ба пешонӣ задӣ. Эй санам, ту холи мушкинро ба пешонӣ задӣ. Дар миёни синам сад доғи пинҳонӣ задӣ. Дар миёни синам сад доғи пинҳонӣ задӣ. Боз мепурсӣ ки рангат зард мебошад чаро? Боз мепурсӣ ки рангат зард мебошад чаро? Ҳоли ман медонӣ, худро ба нодонӣ задӣ. Ҳоли ман медонӣ, худро ба нодонӣ задӣ. Ҳоли ман медонӣ, худро ба нодонӣ задӣ. Омад омадат гардам, қадду қоматат гардам. Омад омадат гардам, қадду қоматат гардам. Ой ту ҷонон, ой ту ҷонони ман бошӣ, аз назокатат гардам. Ҷон, ой ту ҷонони ман бошӣ, аз назокатат гардам. Ҷон, ой ту ҷонони ман бошӣ, аз назокатат гардам. Биёд атрофи ҳамин тарона сухан мегӯям, чаро ки як таронаи маъруф аст ва ҳамин таронаро низ шумо бозхонӣ кардед. Ва кадом сол буд? Ин тақрибан соли 2010 бошад. Бале, соли 2010. Баъд аз оне ки ба ансамбли Дарё омадед? Бале, бале. Ва аввалин тарона буд ки интихоб Бале. кардед? Не, аввалин нею. Баъди чанд таронае ки дар ансамбли Дарё хондам, мо як сабти телевизионӣ доштем, як барномаи консертии телевизионӣ доштем, барои ҳамон омода карда будем ин суруд. Сабаб чӣ шуд ки маҳз ҳамин таронаро? Суруди машҳури қадима буд, чун дӯсташ медоштам ин сурудро. Ки хондааст ҳамин таронаро? Инро Ки ба ман- фикрам ансамбли Чамани филармония. Бале. Чаро ки ман танҳо дар садои шумо ҳамин таронаро шунидам, аммо як таронаи маъруф аст. Бале, бале. Бале, ва тарона ман гумон мекунам насли калонсоли мо хеле Ина зиёд бисёр бисёр кас бозхонӣ кардаги ҳастанд. Як чизро таваҷҷӯҳ кардам: дар ибтидои ҳамин тарона садоро мекашед. Дар назари ман ҳам қадар як муддати тӯлонӣ метобад, гумон мекунам Не. ки садои ман хаста аст. Не, не, он қадар тӯлонӣ нест. Ҳамон лаҳзаҳо эҳсос мекунам, ки ман худам сароида истода бошам ва садоям хаста мешавад, намедонам аз чӣ бошад. Дар аввал маълум буд, ки оғози фаъолиятатон Бале. бисёр бозхонӣ мекардед. Ва ҳоло ҳам майл, хоҳиши бозам аз масалан архив кофтану аз нав сароидани ҳамин таронаҳоро доред? Албатта, чун таронаи мондагор дар як рӯз, ду рӯз намешавад. Бисёр мушкил аст тарона сохтан, яъне оҳанги хуб сохтан. Албатта, такя ба ҳамун оҳангое ки пеш буданд, ба ҳамун композитороне ки собиқанд, рӯ меорем, албатта. Дар андешаатон боре шудааст, ки масалан ҳамроҳи ансамбл як барномаи консертие бошад, ки сирф таронаҳое бошад, ки масалан ҳамон солҳои масалан аз 72-ум то солҳои 85-ум сароида шуда бошанд? Мешавад, ки агар масалан консерти худам бошад, мешавад, ки якчанд тарона хеле тайёр кунем, лекин намедонам, фикр мекунам, ин ягон проекти телевизионӣ бояд бошад. Ана ҳамин лоиҳаам роҳандозӣ карданаш низ ба ҳамин хотир аст, ки таронаҳое ки як замон шлягер буданд, онҳоро бозхонӣ карда бошем ва дар хотираҳомон як лаҳза бедор кунем, чаро ки новобаста ба оне ки инсоният дар кадом шароит зиндагӣ мекунад, дар кадом муҳит зиндагӣ мекунад ва шароити зиндагиаш чӣ гуна аст, ва мехоҳад, ки як лаҳза масалан хотираҳои давраҳои гузаштаашро ба хотир биёрад. Ва шумо чӣ гуна қабул кардед? Масалан, хуш буд? Гумон мекунам, ҳамин таронаҳое ки феълан иҷро кардед, чанд муддат насароида будед. Дар бисёр аз маҳфилҳову маъракаҳо ҳамин сурудҳоро талаб мекунанд. То ҳозир? Бале. Мехонед? Бале, албатта. Барои шумо ташаккур мегӯем аз оне ки омадед дар барнома, ҳамроҳи тамошобинони телевизиони Сафина ҳамин таронаҳоро бозхонӣ кардед. Ва ман гумон мекунам, ки агар мо тавониста бошем бо ҳамроҳии шумо як лаҳза хотираи тамошобинонро шод бигардонда бошем, як лаҳза бозам аз ҳамон давраҳое ки масалан давраи ҷавонияшонро ронданд, агар ҳамон хотираҳоро як маротибаи дигар варақгардон карда бошем, пас хеле хушҳолем ва гумон мекунам, рисолатамонро иҷро кардем. Ташаккур. Ва дӯстони иззатманд, дар идомаи барнома мехоҳем бозам як навозиши зебо, дилнишинро, як навозиши самимиро дар иҷрои ансамбли Дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди шумо кунем. Марҳамат, тамошо кунед. Дӯстони иззатманд, барномаи хотираҳоро манзуратон гардонидем. Бигзор, ки мусиқиҳои тоҷикӣ дар хонаатон, дар қалбатон ва дар рӯҳатон бошад. То дидори баъдӣ, хайр.